салом алайкум дӯстон, бародарон ва тамошобинони ҳамешагии канали мо. Бародаро, ҳама каса хушомадед ба канал. дар навори имрӯза якчандта мошинҳои нав қабул кардем, ки пешкашро мегардем. Мошинҳо аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ҳастанд. хоҳиш мекунем видеоро то охираш тамошо кунед, лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед ва зангулаи канала пахш кунед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. хоҳиш мекунем ки дар комментариё фикрҳои худро нависед ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, метавонед дар номерои имо ватсапи мо ки рӯи экранда ҳастай сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва як бори дига хоҳиш мекунем ки бародароне ки бори аввал каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шуданро фаромӯш накунед, чунки дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. рафтем. BMW 3 серияс ҳастед бародаро. соли 2001, сӯзишвориш гази бензин, кузов седан, объём 1.8, коробкааш механик, ҳолатш хуб. мошин бародаро гази бензин кор мекунад, гази Евро 4 задагӣ, мотор коробка ходовиш созай, балонош ҳолати хуб қарор дорад, ҳуҷҷат утилизатсия кардагӣ, обогрев сидений, кожаный салон бародаро. мошин қарор дорад дар ноҳияи Фархор. нақша 40 та мега, харидори аниқ боша бо савдо мешавад. касоне харидор ҳастед, марҳамат рақами рӯи экранда занг занед ва дастгири моро фаромӯш накунед. ҳатман лайк гузоред ва каналда обуна шавед. раҳмат барои дастгириятон. эълони навбатӣ бародаро. мини трактор ҳастай, соли 2023, фрезер дора бародаро. сахтани трактори хуб, ҳолати коридаҳай. трактор қарор дора бародаро дар ноҳияи Рашт. наша 35 000 сомон мега, бо савдо мешавад. бародароне ки харидор ҳастед, марҳамат рақами рӯи экранда муроҷиат кунед ва касоне ки мошин, хона, замин дошта бошед, дар имо ё ки ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. мошини фурӯшӣ ҳастед бародаро. солаш 99 сол, сӯзишвориш танҳо бензин, кузов седан, объём 1.6 Экотек, коробкаш механик, ҳолатш беҳтарин. мошин тоза бародаро. мотор коробка ходовиш 100%, ягон камбудӣ надорад. срош нафурӯхта мешавад. қарор дорад дар шаҳри Москва бародаро. нарша 250 000 рубл мега, харидори аниқ боша бо савдо мешавад. касоне ки харидор ҳастед, марҳамат рақами рӯи экранда занг занед. ватсапам дорам, метавонед ки тариқи ватсап муроҷиат кунед, маълумоти иловагиро дастрас кунед ва дастгири моро фаромӯш накунед. ҳатман лайк гузоред ва каналда обуна шавед. раҳмат барои дастгириятон. мошини навбатӣ бародаро. Mercedes Benz 124 ҳасташ, солаш 88, сӯзишвориш газ бензин, кузов седан, объём 1.8, коробкаш механик, ҳолати мошин бародаро. нахадои мошин 100% кор карда истодаи, чӣ ки наварда мебинед, краскаш кор дорад. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе бародаро. наша 19700 мега, харидори аниқ боша бо савдо мешавад. як моҳи дига ҳуҷҷатош муҳлат дорад. бародароне ки харидор ҳастед, марҳамат рақами рӯи экранда занг занед, маълумоти пурратарро аз соҳиби мошин дастрас кунед. мошини навбатӣ Opel Combo ҳастад, ки бародаро комментарияда пурсидаги буданд. як тефтагим, ҳолатш беҳтарин. соли 2007, сӯзишвориш газ бензин, кузов фургон, объём 1.6, коробкаш механик, ҳолатш бениҳоят хуб. мошин бародаро тозаҳай 4 та балони нав дорад. то моҳи январи 2025 ҳуҷҷат дорад. кондитсионер дорад, 100% кор мекунад, краскаш тоза, 4 та балони нав дорад. мошин нахаду бародаро, фақат мешини ҳай мекунӣ.
бародар срочно сум дар кора сабаби фурӯхтанаш ҳамин буда. Қарор дорад дар шаҳри Душанбе наша 58 бо савдо мешавад. Марҳамат, бародарони харидор рақами рӯйкунанда муроҷиат кунед. ماشین نوبتی باردار گاز 53 یعنی ودواز است. سالش 62 سال. ساختن ماشین بنیهایت خوب باردار. تنها حجت اوتیلیزاسیون ندارد. یا ماشین یگان کمبودی ندارد. پشت 6 تونای نو دارد. 4 تا بالون نو دارد. دو بالون دیگه باردار 80-90% خراب که همه بالوناش نوان. коробкаш механик ҳолаташ хеле гуфтем бениҳоят хуб. чӣ хеле мебинед краскашам тозаҳай нахаду фақат мешини ҳам мекунӣ. қарор дорад дар ноҳияи ҷабор расулу бардоров вилояти суғда. нақша 45 мега бо савдо мешавад. харидор бошед, марҳамат, рақами рӯйкунанда занг занед. ماشین نوبتی хундай Старекс باردار. سالش 99 سال. сӯзишвориш дизел кузов универсалный. коробкаш механик ҳолаташ хуб. соҳиби мошин мега бардор мошин нахадуи ҳамаш 100% кор мекунад. ягон камбудӣ надорад. камбудиш ҳамин бардор ки танҳо ҳуҷҷатош бучаги дигар мақсад ки састани мошин хубай. хадлавои мотор ҳамаш соза. қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд наша 37500 мега бо савдо мешавад. касе харидор аст, марҳамат, рақами рӯйкунанда занг занед. Бародаро Москвич присоединеги буданд. як Toyota солаш 91. сӯзишвориш газу бензин кузов хетчбек объем 1.6 коробкаш механик ҳолаташ миёна. мошин бародаро камтар кор дорад. ҳозирашда мақсад ки нахадвай ҷошта завадӣ мешавад. 100% кор карда шуда. камтар ремонтталаб аст. қарор дорад дар шаҳри Душанбе наша 5 мега бо камтар муомила дорад. чӣ хеле ки наварда мебинед баъзе ҷош занг задагианд. касони харидор бошед, мошин бениҳоят нархи арзон мондагӣ, рақами рӯйкунанда муроҷиат кунед. мошини дигари мо бародаро Королла аст. солаш 2008 сол. сӯзишвориш бензин кузов седан объем 1.8 коробкаш автомат ҳолаташ хуб. мошин бародаро нахаду ҳамаш 100% кор мекунад. мошинхар бош мега биё ай пеш бинед. састани мошин 100%. қарор дорад дар шаҳри Душанбе наша 70000 сомон мега. чӣ хеле гуфтем мошинхар бошад биё ай пеш мега савдо мешавад. харидор ки бошед, марҳамат, рақами рӯйкунанда муроҷиат кунед. бародароне ки 2112 присоединеги будем, марҳамат. солаш 2003. сӯзишвориш газу бензин кузов хетчбек объем 1.6 коробкаш механик. мошин бародаро мега ховай мақсад ки бекоре ҳозирашда. ҳуҷҷатошам бочидагиай. чӣ хеле мебинед краскашам ҳолати хуб дар бародаро. қарор дорад дар шаҳри нав. нақша 15 мега. ягон мошинхари соз мега бошад биё мошина бина маъқул шавад агар бо камтар савдо мешавад. бародароне ки харидор ҳастед, марҳамат, рақами рӯйкунанда занг занед. маълумоти пурра ва аниқтара аз соҳиби мошин дастрас кунед. ин буд якчанд мошине ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонидем. шуморо мамихи мошин, хона, замин, квартира ҳар чизе бораи фурӯхтан ёки реклама дошта бошед, дар имо ёки ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва касоне ки каналда меҳмон ҳастед, хоҳиш мекунем ҳатман обуна шавед, чунки ҳама рӯза аз наварҳои нав бохабар шавед.